зуҳри 14 апрел дар деҳаи иттифоқи ноҳияи ҳисор сели бузурге аз теппаҳои атрофи деҳа фаромада тақрибан 10 манзили сокинон зери об монд. шоҳидон мегӯянд вокуниш ва кӯмаки фаврии сокинони деҳа боис шуд ки аз хисороти зиёди сел ҷилавгирӣ шавад. Aynemi çor dara aynemi o badı hamica saati 12 ba yaga بود. Omada inami halk bayorda mi halk omada sine qishloqa sang chindan kuluk chindan ki ovusuna serano gizashaka ya 10-12 xunada durmada. Hazor odam miyoyad distoshda kisash mexiza mera yak kas ya traktor namiyove maka. зарбаи аслии сел ба манзили сокинони наздик ба маҳалли селхезӣ расидааст. сокинон мегӯянд агар ин сел шабона меомад хисороташ ба маротиб бештар мешуд. зарари на ҳавли на зироатам баштаи ован ҳадвалодам ован усуд буромад рафт ораҳа доштем берун рашт кардем рафт. нигаронии сокинон аз чанд рӯзи пеш ҳам шунида мешуд ки боришоти шадиду пайҳам сабаби боло рафтани сатҳи оби рудхонаҳо шуда хавфи селфароиро эҷод кардааст. бахусус сокинони минтақаҳои кӯҳистонии кишвар ҳарос доранд ки дар ин шабу рӯз хавфи ҳар лаҳза фаромадани сел ва резиши кӯҳпора ба манзилашон афзуда паёмади нохубе барои боғу киштзор эҷод шудааст. аввалиш баҳори хуб омад. аввалиш ма гуфтем нағз мешуд ки охир ба зад ихе барф зад ҳам мевара сӯзон хунук зад боришам бисёр мисол бисёр нам пай шудаст дай я аз ҳадду ҳаво мекунам бо мереза борон дайро оли беҳад хисига баланд хисига ҳозир ман заминорон ҳам шуту мулаго ин ҳаминҷа чанд бош ов бани лагара зад ҳамин ниша буд ина бо задем бо дамба кардам бо шуш буд ов борон. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ мегӯяд дар минтақаҳое ки эҳтимоли сар задани ҳодисаҳои табиӣ зиёд аст навбатдории шабонарӯзӣ таъин кардааст. шуморе аз наҷотдиҳандагони ин кумита дар тақвияти соҳилҳо дар минтақаҳои эҳтимоли сар задани селхезӣ ширкат доранд. аз ҳисоби наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолати фавқулода дар шоҳроҳое ки онҳо ҳам азим ҳастанд ва муҳим ҳастанд ва ҳам гӯем ки хусусияти байналмилалӣ доранд аз ҳисоби наҷотдиҳандагон постгоҳҳои муштарак бо иштироки кормандони вазорати корҳои дохила вазорати нақлиёт ва аз он ҷумла ширкати роҳии АРС барпо шуданд ва онҳо шабонарӯз фаъолияти худро идома дода истоданд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд сарфи назар аз ҳушдорҳои қаблӣ дар мавриди эҳтимоли сар задани ҳодисаҳои селхезӣ интиҳои моҳи март дар 3 ноҳияи кишвар ҳодисаҳои табиӣ бо хисороти бузург ва марги як сокин ба вуқӯъ пайваст. дар 3 ноҳияи ҷумҳурии мо ин ҳам бошад ноҳияи хӯросон ноҳияи восеъ ва ноҳияи рӯйдакӣ омадани сел ба қайд гирифта шуд ки бояд ки бо мутаассиф мо зоҳир намоем як нафар шаҳрванд ҷони худро аз даст дод. ин ҳам бошад сабаби асосӣ гарчанде ки табиат ҳам бошад лекин омода набудани аҳолӣ ва аз он ҷумла омода набудани он селпартовҳо барои бартараф намудани ҳодисаҳо ин ҳам сабаб шуд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ҳушдор медиҳад ки то рӯзи 17 апрел дар қаламрави кишвар ҳавои сербориш хоҳад буд ва эҳтимоли сар задани ҳодисаҳои табиӣ вуҷуд дорад. бар асоси омори кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ дар тоҷикистон 114 ҳодисаи табиӣ сабт шудааст. дар 6 ҳодисаи табиӣ ба сокинони 1.5 миллион сомонӣ хисорот ворид шуда 3 нафар ҳам ҷони худро аз даст додаанд.